2 кило анор гирифтем ку ова кана чанд стакан не мо дар Ёвонем Ёвонем Душанбе рафтем. Бисмиллоҳ кунем. Салом алейкум дӯстони азиз, кадомеде ки билетҳои арзон дар кора, маълумот ба ватсапи авакасаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзонай ва боваринок аст. Дӯстони азиз, салом алейкум. Мо омадем ҳамҷа 2 кило анор гирифтем ку ова кана чанд стакан мешавад. Попроид мекунем да? 2 кило анора, 2 кило анора. Ҳамаш анорои норкая, анорои шаҳри Нью-Йорк, Норак. Боз дар раҳи Норак ҳастем хумон? Не, мо дар Ёвонем. Ёвонем Душанбе рафтем, инҷо Чиманблоқ меган. Анор ширин ай дӯстони азиз, замбур омадист, яъне замбур ширини наз мебинам. Шириниша? И агар тириш мешид ку замбур хути ҳамо оилӣ мегирад. Бисмиллоҳ кунем. Э, мошаллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Бигирен яти. О, стакан. Стакан бёря дон дига. Чӣ хеле чашака сади? Бисмиллоҳир роҳманир роҳим. Шишта бихӯрем бачо. Чӣ хеле мазаш? Мошаллоҳ, беҳтарин ай. Ҳам хуну тоза меша, ҳамин одаме ки ҷин дору ку, ои анор бихӯре ҷин мегирезад. Ҳадис пайғамбар момад. Дӯстони азиз, кадоме ки анору дӯст медору, ои анору дӯст медору, марҳамат дар раи Ёвон Чаманблоқ. Ҳамин бачаҳои Ёвон хушон медонанд ҳамин точкара. Биёен, беҳтарин ои анорай мезанӣ, настрени зур, одам чашмош ҳуштар мешавад. Рӯшан мешавад? Рӯҳуйтар мешавад, рӯшан мешавад. Чашмот рӯшан шид озӣ? Ори, мошаллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Ози Ёқубҷон, оби оби анор бизан? Давлениён баланд мекунад охир? Не, и оби анор баланд намекунад. И ҳамин ровно давлени баланда ровно меқапа места. Биё, биё, изо мекаш.